пеш аз сар кардан каме дар бораи спонсорҳо. Нафароне ки мехоҳанд сарҳади Русияро гузашта ва картаи мигратсионӣ ба даст оваранд, то ба шумо ёрӣ медиҳад компанияи Акай Баҳодур. Инҳо дар ҳамин соҳа тӯли чанд сол шуд кор мекунанд ва агар документҳои шумо тахт набошад, ёрӣ медиҳанд, ё ин ки вақташ гузашта бошад, худошон рафта шуморо аз ҷои зист мегиранд. Ва агар шумо дар шаҳри Москов набошед, шумо метавонед дар роҳ якҷо шавед. Мошинҳои замонавӣ ва кафолати 100%. Ва агар ягон чиз нофаҳмо бошад, занг занед ва ба саволҳои дигар посух гиред. Ма хеле ким куҷо даман кардам ку. Ва фаромӯш намекунем бачаҳо, спонсори дуюми видео ширкати букмекери 1xbet. Ҳама ссилкаҳои даркорӣ дар поёни видео. Чӣ гап шуди бози ҳама та як пулови дино ман кардам ку. Yo, Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, rep the set. Брат, бонус мохум мекунем ша. Ман намехоҳам ки шумо давазбини бад шава. Гап росташ? Девонаи бад гузашт, брат. Раҳмати калон, брат, мо ҳаракат кардам. Ана барои ҳамин и бача ҷураи беҳтарини май. Чӣ гуфти озӣ? Ман гуфтам ки ҳа и ҷураи беҳтарини май. Ман туро намедонам ку. Охирон бор тафтиш карда будум. Ин ҷураи беҳтарини ма буд. Шумо ҳарда ҷураи беҳтарини майн. Ман туро намедонам, вақте ман тафтиш кардам, ҷурои беҳтарин саломи секретӣ доранд. ҳамтари салом дорем. Чӣ? Ҳама вақт. Вақт ҳама. Ҳа? Шумо инро нав ёд гирифтӣ, на? Не, хеле мо машқ карда будем ин чиза. Чӣ ба қати далваёб ту ҷурагарӣ мекунӣ? Чӣ гуфт? Чӣ гуфти бача? Чӣ гуфт? Брат, орум ша фақат, орум бош. ин бачаи хой ганда нест. Туро истифода мебара. ҳеҷ гап нест. Дигаи хел бача нест. Бестин чӣ? Нигоҳш ку, дигаи хел бача нест. Охирон бор айту қарз гирифта буд, баъд надоду вақта фаромӯш кардӣ? Охирон бор вақте тафтиш кардам, ҷурои беҳтарин забони секретӣ доранд. Бачо, мо метонем. Аҳа. Чӣ кун кардӣ, бача, хафаш кардӣ? Охай бугӯша ки ҷураи беҳтарин маём. Шумо ҳарда ҷураи мане, бачо. ҳолямхе. Чӣ? Мо ҷураи беҳтарин бидем тамоми умр. Синфи якӣ, синфи 11. Чӣ? Тамом ҳолям хе? Бас ки не. Мо ҷураи беҳтарин бидем вақте дар шиками очамон будем. Шумо бачаҳо ҳардутон яченед? Дарини маткада. ҳолямхе. Ҳамихе. Ҳамихе, Ҳа. мо ҷураи беҳтарин бидем ҳоли вақте таваллуд нашуда будем. Хулосаи гап, таваллуд нашуда мо ҳамсоя будем. ҳолямхе. Бас ки не, бачо. Медонед чӣ? Бачаҳо шумо маладес. Ҳақиқатам аз шумо да бугум. Ман ва ҷураи ҷонии ма ҷураи беҳтарин будем. Дар зиндагии гузашта ӯ вақт мо одам набудем. Шумо чӣ мусича буден ӯ вақт? Папугай, ту ҳеҷ вақт моро ҳурмат намекардӣ. То ҳозира. Бачаҳо, ин ҷураи беҳтарини май. Баридем рафтем айҷа. Ҳардаш далваёб будай. О, мусичо. Эй, гуфти гапо. Ман да ҳамон забона ёд метии? Албатта, рафтем. раҳмат ки бачаҳо то охираш тамош кардем. Видео маъқул шуда боша лайк ва подпискаро фаромӯш намекунем ва бошед саломат бачаҳо. Yo, Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet.